бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ масъулияти баландеро дар назди ҷомеа нисбати ба низом даровардани ба қайдгирии таваллуд, никоҳ, вафот, муқаррар намудани падарӣ, тағйир додани насаб, бекор кардани сабти ахди никоҳ ва фарзандхониро ба уҳда дорад. аз ҷониби кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри нав барои пешгирии ҷудошавии оилаҳо ва саривақт аз қайди никоҳ гузаштани оилаҳои ҷавон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бурда мешавад, чунки ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад ва ободии хонадон бошад аз фарзандони солиму солеҳ бо хираду фарзона сарчашма мегирад. аз қайди давлатӣ асноди ҳолати шаҳрвандӣ гузаштани шаҳрвандони ноҳияи шаҳри нав тибқи нақшаи таҳризӣ гардида дар якҷоягӣ бо соҳаи рушди иҷтимоиёти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав як қатор вохӯриҳо гузаронида шудааст, ки ин махсусан дар муассисаҳои таълимии миёнаи умумии ноҳия бо синфҳои болоӣ ва волидони онҳо, дар литсеи касбии техникии ноҳия, коллеҷи тиббӣ ва инчунин дар бисёр кӯчаи маҳаллаҳои ноҳия вохӯриҳо гузаронида шуд ва вобаста ба анаҳамин сари вақт аз қайди давлатӣ асноди ҳолати шаҳрвандӣ гузаштанд, махсусан тибқи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. мақсади асосии бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар минтақа ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандиро водор месозад, ки дар бораи солимии ҷомеа пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳуввияти миллӣ бақои давлат саҳмгузор бошанд. тибқи нақша чорабинӣ таҳризӣ гардида инчунин як қатор чорабиниҳо гузаронида шуд, махсусан дар рӯзи оила ки ҳамасола 15 май дар саросари ҷумҳурӣ таҷлил мегардад. як чорабинӣ дар якҷоягӣ бо бахши корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия гузаронида шуд, ки мо кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ кӯшиш менамоем ва дар анаҳамун вақте ки шаҳрвандро қабул менамоем, пайваста фаҳмондадиҳӣ менамоем, ки анаҳамин сари вақт аз сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ гузаранд. бояд гуфт, ки кормандони бахш бо шаҳрвандон кор бурда оиди номҳои миллии тоҷикӣ гузаштани шаҳрвандон, аз қайди никоҳ гузаштан, гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, барқарор кардани сабти таваллуд, бекор кардани никоҳ ва ғайраҳо маслиҳатҳо дода мешавад.